ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, хоҳарои азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. азор раҳмат ки шумо бо мо ҳастен, видеои моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. дӯстони азиз, имрӯз камтаракаи микухонӣ сар кардем, авқот тайёр кардем. дӯстони азиз, ҷанонпазия, бо мо бошен то охири видеора, бинем чӣ гапу чӣ кору чӣ бор мешавад. анаҷа дӯстони азиз, ба мо 1 литр шир даркорай, 3 дона тухм даркорай, 1 қошуқча сода пирне мола, ана 3 қошуқ шакар, 1 қошуқи калон равған дар билини мо даркорай. дӯстони азиз, орд ханам хел ранг гардовор мекунем, бам хел мепазем хай келен мо билиниёра пахтеса. дӯстони азиз, дар ҷози бошад ма камтарак салат тайёр мекунам, бо мо бошен то охири видеора. хайнама хел билиниё тайёр шудесан, дигар то охир шешон наметам, хел камтарак шешон додам. дӯстони азиз, хайна дӯстони азиз, дар иҷа бошад салати мода чӣ даркорай: майонез, сир камтарак, картошка, тухм, сабзӣ, гӯшти мирғ камтарак салат ниса. ма картошка ва сабзӣ ам чизора чизаша ки пухтам, камтарак намакамро мекунам дар амовуш, бо маззаш созтар мешавад. дӯстони азиз, и салата номшо намедонам, хел чизе ки дар ами хона буд, ма ҳамаша якҷоам хел араракам. хайнама хел бо мо бошен ку бинем чӣ мешавад, чӣ хел салат меояд, баъд бо мегем. ханам хел ҳамашам хел реза мекунем майда, кубик. сирам ам хел, сабзӣ, ҳамаи чизшам хел якҷоам хел чоркунҷа реза мекунем. ҳатто охири видеора дӯстони азиз бо мо бошен, бо бинем чӣ гап мешавад, чӣ хел салат меояд. баъд азор раҳмат ба мо апои азиз ки хеле суханҳои хуб менависанд дар комментариё. раҳмат апои азиз, хоҳарои азиз, миннатдор ҳастам аз заряки шумо ки хеле суханҳои хуб менависен, гапҳои хуб менависен. бо завқи одам меояд, мехоҳад ки бо хушрӯ видео куна. хайнама хел дӯстони меҳрубон, хел картошкамонам реза кардем. камтар макалон чӣ резашон кам, яки картошкаи свежа хай хушрӯай, хеле ба картошкаи свежи ба маззае. ҳам хел сирмонам камтар, грамми хелша ман намедонам, ҳисоб чӣ намекунам, хел чизе ки ёфтам ам хел гирифтам кардам. грамми хел қайд не барои худмона бе грамму бе чӣ, вообще грамма намекунам. хай бо барои видео ба бисёр меган граммаш чанқайст чанқай, хай фарқ надоре, хуб ба ҳамун хоҳиши худат ба аз чени ҳамун семя ихтон чӣ хеле ки ихтонам ба фора. дӯстони азиз, хай сиршам хел майда ки мереза мекунам барои кубик майда чайша реза кам. дӯстони азиз, хеле сабзишанам хел реза мекунем. ба фикрам ки овози кӯдако омадесам, бо кӯдакои мо фақат айни гап заданда баъд овозошон баланд мешавад. амқа мегӯю хаб кунен, гап назанен, хай бо ҷурта мекунам, хай чӣ намекунад. дӯстони азиз, хонаи кӯдаки майда дорам, хел ҷағвағай, ҳамият наметем. яке касоне ки бо дар канали ман нав меҳмон мешавад, ман обуна шавем. дӯстони азиз, хеле навбати мирғакмон расид, амҷои ламакша мекунем. дӯстони азиз,
خازیشم مریضه میکنم دیگه چه تا آخر شایشو نمیتم دوستان عزیز من علاقه مریضش کم مایده خسرو من فردوس روی کم ماینز خرید ماینزی نم خیلی ورده خیلی ماینز نمیدون مزهش سوز است نیست یکم برای ماینز آوردن ماینزی که ما میگیریم دیگه خیلی ماینزش داده یا نیمکزی خیلی می سالاد نیسا را ریزه میکنیم در نیمی امرو میکنیم کم ترک با نمک برای با مزهش دانش چی چورنی خیلی مخل دوستان عزیز ریزه کردیم از این ماینز امرو میکنیم مرچ کم ترک مرچ سیاه نمخیل میپوشیم بسیونه کم ترک مرچ پر بپر نمریخت انا با کم ترک در نمک خب وقتی امخته کردیم ارالش کردیم بو میچشیم وقتی ادبی کده بگو نمیشوه سرانو خیلی نمیخواد دوستان عزیز سالاتیمان علاقه تیار شد و فکرم که خیلی با مزه میه برای همه چیز داره مزهش هم با مزه میه دوستان عزیز شرط نیست که نامش بونیم نامش هم نمیدونم همه چیز یافتم هم خیلی هم رو کنم انا میخواد دوستان عزیز شفانرم اومد زکاس کاگی بدم 2 هفته پیش подсвети ами диванон насиб боша усто ки биояд сахтиш кунам баъд бо ба шумо нишон медиҳам бо мо бошед дӯстони азиз ана дӯстон аллакай мо шифанера усто омад сахт кард инам хел шифанери одияк беяд мада хадамда маъқулши дӯстони азиз барои ду тараф ҷои пӯшокай барои дариҷа шифанери маддатас ду намуд буд ҷора беяд бисёр меграфт баъд ман хостам подсвет кунам ҳамаша як хел дивану чи бо барои кӯдакҳоро устал дарс тайёр кунӣ мера мехарам насиб боша бо мо бошен дӯстони азиз аллакайҷа ман уже дами видео ишон метавонам сахткагӣ шава хай бо давомаш дароҷа мешава ин дарунаш беяд калони хушрӯай 5та дора ба фикрам 1 2 3 4 5та ипара дора 5та упара дора бо не кашакош хушрӯ барои наскивчи неми устали шкафид барои дарс тайёр кунӣ кӯдакон амира харидам дӯстони азиз ҳамаш гӯё комплект шид подсвет шидан хай хонаи майда ҷош танги прай ҳичи намекунам анана намихел об шид чанд сум шид
8500 рубл намеҷои барои кӯдакҳо дарс тайёр кунишид. суми устошам гирифтагӣ. шифанер чанд шид? шифанер хай обши 15000. хай ба бо суми устову исосонаш беҳисоб. на кровати кӯдакҳо по цвети ҳамиёма гирифтам дӯстони азиз. ҳамаш гӯё комплект шид. хай хидмда маъқул шид. бо ҳамаш ки нав шид хушрӯ шид. дар ҷо кӯдакҳо хонаи холашон рафтасан. максум чикани мега ман мерам. роиш дорему мегем бонағалтонашон. хай фирдавса ки ма хичам кӯдакая хай бо мебарани максум мерава қатишон. аллакай бироман айпадез макам даргай балконе айпадез камерашон дорум дӯстони азиз. акай ами пушти ами додомусы хонаи холашонай. ана иҷа бошад дӯстони азиз. магазина омадагӣ камтарак дигар видеои магазина гуфтам кунам. асосан мушкафе ки барои чира хариданӣ будем барои дарс тайёр кунӣ кӯдакҳо. анам ҷо омадагие аллакай масоскагиша ишон додам дар хона. неки иҷа хай видео ака гуфтам камтар дигар аиҷа тамошо шава. хай намихел дӯстони азиз ҳазор раҳмат ки бо мо будем то охири видеора. миннатдор ҳастам дӯстони азиз ки дастгирӣ мекунем иншоалло худо хоҳад. нами шкафе на нархошон ба картаиқа ба наличиқа мо ба карта гирифтем қиматтар омад. дар иҷа обед кесем дар столов қати кӯдакҳо.